Мане бародари мо гуфтасан, ки записа куна накарда, аввало прямой эфир бо патоитон, ки сари вақт. Хоб, ҳозир сари вақт боша, сари вақт. Каняко 2001, скорость, автомат, бас, а? Зеша газ, бензин? Мотор 2.6, евро 4 газ. Ана, мотор 2.6, евро 4. Нархи чанд гуфтид? 68 000 гуфтан. Ҳозир номери телефонашон ҳам метим мебура. А? Мошин зе? А, мошин гумрук гуфтасан. Мошин, мошини гумрук. Ман агар ки шумо нав даронда бошедон, сали сараша бинтон, ки кадом маълумота додаги мо. Салонош тоза, салонош тоза. Ҳозир номери телефоншона метим. Балоноям ин телефон бақа сахт маълум набаст, ки бо беғараз ин бо касби баланд мегирим. Агар ин айн чиз ақа сахт маълум набошад, видеои тозаше бадтар дида метавонтон. Ҳозир маълумот такрор мекунем. Мана, 2001, 1.6, этрик, этрикага, евро 4. Номери телефон 92 957 64 64 64 64. Нархаш аз чанд гуфтам, аз хотир буромад. Нархаш чанд гуфтиги будид? Нархаш 68 000. Мана, 68 000. Ҳозир бо ягон номери телефоншон гӯем, агар имкон бошад, прям ҳозир занг занед, ҳамин ҳайрон шаванд. 92 957 64 64. Дуни мошин бишитиян соҳибашон. Ана, инашам ини шумо ми? Мана, инаш Опел Караван, 65 000 гуфтан веша нархаша, нархаша 65 000. Так, Астра Караван 2001, мотор 1.6, Ecotec, бензин, газ, евро 4. Инам номери телефоншон 957 64 64. 65 000 гуфтосиян Каравана. Агар ки мана ҳамин видео ки дидостон, мошин маъқул бошад, сразу ҳамон номери 64 64 ба занг занитон. Чӣ хеле ки гуфтем, баъд аз ин бо качестви баландаш ки канал ба мебурод. Ин ҳозир прямой эфир ба сали камера хирагӣ кадосми чӣ хел боин. Масали качество поин ба вай кунтон, комментарий навистон, ки качествош чӣ хел дида шудосми, неми. Мошина ҳолаташе, рангоше дида шудосми ё неми. Ман ҳамон нигоҳ карда видеоҳоё пуррагӣ гирам. Шахшах шудост кич неми, овоз чӣ хел рафтост. Комментарий навистон. Мана, Опел Караван 65 000 гуфтосан. 65 000. Пеш аз ин мани Опели, мани Опели ҳозир гуфта будем, агар ки вай бошад, дига повторша бинтон. Намудои обшивка, намудои сиденье, намудои сиденье. Мебахшид, ҳозир ман дишинам. Ё Аллоҳ! Ана, намудои ту тип-торико. Намудои приборо мана. 254 000 та пробегаш. 254 000 та пробегаш. Техосмотрош будааст. Онҷа то ҳай. Мана, бояд ҳозир маълумот такрор мекунем. Астра Караван 2001 будааст, мотор 1.6, Ecotec, 92 957 64 64, 65 000 гуфтан нархише. Камри 2S кая пурсидчи. Камри 2SK. Камдеска. Хуб, ҳозир ман ина прямой эфира кушта, касти баландаш ки гирам, шояд ки бо прямой бо буроем.